мо бояд ҳамеша нерӯи барқро ба маврид истифода барем чароғихона телевизор радио ва дигар асбобҳои барқӣ набояд беҳуда фаъол бошанд аз технологияҳои каммасраф истифода барем таҳлилҳо нишон доданд ки таҷҳизоти бошиддати пасти нерӯи барқ коркунанда 5аҷо дарсад ҳаққи истифодаи нерӯи барқро кам мекунанд аз ин рӯ бояд аз истифодаи асбобҳои баландшиддат даст кашем гармии хонаро бо об кӯшиш кунед таъмин намоед об метавонад манбаи ягонаи гармшавӣ дошта бошад ки тамоми хона аз гардиши он гарм нигоҳ дошта мешавад манбаъро метавонед бо истифодаи ангишт ҳезум ва дигар маводҳои сӯзишворӣ ба кор дароред пеш аз он ки аз хона аз ҳуҷҷаи корӣ аз корхона мебароем асбобҳои барқиро хомӯш кунем дар сурати хомӯш накардан нерӯи барқ бераҳмона талаф меёбад ва тибқи таҳлилҳо аксарияти ҳолатҳои сарзадани сухтор низ бо ҳамин сабаб рух медиҳанд чароғҳо ва тирезаҳои хонаро тез-тез аз чангу ғубор тоза кунед ин амал ба рӯшноии бештар додани лампаҳо ва офтоб ба хонаи шумо кӯмак мерасонад яхдони хонаро дар қабати асбобҳои гармидиҳанда нагузоред агар чунин аст кафолати чанд карат бештар масрафшудани нерӯи барқ вуҷуд дорад ҳатто рангҳои баланди деворҳои хона метавонанд дар сарфашудани нерӯи барқ таъсир гузоранд аз инро кӯшиш кунед ки хонаи худро бо рангҳои кабудӣ баланд сафед ва дигар рангҳои равшаниро бештар инъикос кунанда рангу бор намоед агар шабона ба кори эҷодӣ ва ё дарстайёркунӣ машғул мешавед ҳатман ба назар гиред ки чароғи хона равшании оинаи ноутбук ё компютератон баланд набошад чунки ин ҳам ба чашмонатон зарар дорад ҳам ба ҷайбатон агар фарзандони шумо то нисфи шаб филми тасвирӣ тамошо мекунанд кӯшиш кунед ки роҳи иваз кардани ин амали онҳоро ёбед ин одат ба саломатии онҳо зиёни калон мерасонад ва ҳамзамон аснои тамошо хобашон мебарад ва телевизор нокушта мемонад ки то саҳар метавонад он қубаи ҳисобкунаки хонаи шуморо дар ҳолати тоб хӯрдан нигоҳ дорад ҳар қадаре ки ҳисоб кунад беҳуда кор кунад ҳамон қадар маблағи шумо беҳуда харҷ мегардад ҳангоми харидорӣ намудани асбобҳои барқӣ ба нишонаҳои каммасрафии нерӯи барқ дар онҳо аҳамият диҳед аксарияти технологияҳои муосир чунин нишонаро доранд бештари вақт ин нишона бо ранги сабз ишора карда шудааст имкон бошад аз технологияи худкор ва барқароркунандаи нерӯи барқ истифода баред ки ҳангоми бо барқ кор кардан қувваро дар худ захира намоянд ва дар сурати зарурат бидуни пайваст кардан ба қувваи барқ метавон онро ба кор даровард